10 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Абдулаҳад Қаҳорофи пойтахт корхонаи дӯзандагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Гардиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти навбунёд аз се ошона иборат буда бо маблағи 45 миллион сомонӣ сохта шудааст. дар он истеҳсоли сару либоси мардонаву занона ва кӯдакона ба роҳ монда шудааст. либосҳои зебову шинами коргоҳ аз лиҳози сифат рақобатпазир буда мувофиқ ба завқу хоҳиши харидорон духта мешавад. корхонаи навбунёд дар доираи татбиқи ҳадафи 4 миллии саноатикунонӣ бо суръати кишвар роҳандозӣ гардида барои истеҳсоли маҳсулоти мувофиқ ба стандартҳои байналмилалӣ мутахассисони соҳибтаҷриба ба кор ҷалб гардиданд. барои мо ҷамъи бонувон ва занон боиси ифтихор аст ки имрӯз корхонаи дӯзандагӣ ки мо дар он кор мекунем ва иштироки бевоситаи пешвои миллат ва раиси муҳтарам шаҳри Душанбе мавриди истифода қарор гирифта дар ин замина бо соҳибкоре ки корхонаи мазкурро ташкил карду мо занони хонашинро ба ҷои кор маоши хуб таъмин намуданд. миннатдори худ ва ҳама занону бонувони ин корхонаи дӯзандагиро баён мекунам. бартари технология мо дар ин аст ки ашёи хом ки мебарад агар камёбӣ дида шавад мо низ онро метавонем аз нав коркар карда боз ба истеҳсол ворид кунем. яъне ки ашёи хом дар дастгоҳи мазкур умуман исроф кардан намешавад. бо ташаббуси асосгоҳи сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ки ҷавононро дастгирӣ мекунад бо соҳиби ҷои кор ҳастем. ташаккури зиёд ба ҷаноби олӣ ки моро ҳам ҷавононро дастгирӣ карда ҳаминҷо кор ва фаъолият мекунем. дар оянда ҳам мо низ умедворем ки истеҳсоли ватании худро зиёдтар кунем, боз ба содироти бозорҳои ҷаҳонӣ низ бо ниятҳо аст бароем. ҳоло шумораи коргарон дар фабрикаи дӯзандагии 210 нафарро ташкил дода бо пурра ба кор пардохтани иқтидори лоиҳавии он шумораи онҳо ба 400 нафар расонида мешавад. тавре ба Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд корхонаи дӯзандагии Гардӣ дар як шабонарӯз имкон дорад то 13 000 сару либоси гуногун истеҳсол карда дар маҷмӯъ дар як сол аз 1,5 то 2 миллион дона либос омода намояд. дар маҷмӯъ корхона тавлиди бештар аз 45 навъи маҳсулотро роҳандозӣ карда аст. иқтидори тавлидотӣ ва сифати маҳсулот имконият медиҳад ки минбаъд сару либоси он рақобатпазиру ивазкунандаи воридот дар бозорҳои кишвар бошад ва ҳамчунин ба содирот равона гардад. корхонаи нав дар доираи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири рушди соҳаи насоҷии кишвар ва роҳандозии истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Абдураҳмон Мухтошев бунёд гардидааст. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ва ба раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва ба соҳибкоре ки инҷоро ба кор даровардааст аз тамоми аз ҳамаи коргарони инҷо миннатдории худро баён менамоям ва мехоҳем ки дар оянда ҳамин хел корхонаҳо зиёдтар шаванд. мо ҳамчун ҷавондухтарон ҷавонзаноне ки дар хона бекор мешинем омада дар инҷо кор фаъолият кунем. мо занҳои хонашин то ин вақт дар хона менишастем, имрӯз омада ба ин коргоҳ кору фаъолият карда истодаем. маошамон хуб аст, бо хӯроки нисфи рӯзӣ таъмин ҳастем. мо аз пешвои миллат, аз раиси шаҳри Душанбе, аз номи ҳамаи занҳои ҳамин коллектив миннатдории худамонро изҳор мекунем. дар инҷо мо футболка, брижа ва бисёр чизҳои хориҷиро ҳам мебурем ва ба мутахассисони басти якум, дуюм ва сеюм, чорум инҳоро месупорем. миннатдории худамонро ба Сарвари давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба раиси шаҳри Душанбе мерасонем, чун мо ба ҷои кор ва маоши хуб таъмин ҳастем. аснои шиносоӣ иброз гардид ки дар тамоми марҳалаҳои истеҳсолӣ назорати сифат роҳандозӣ шуда, ҳамчунин ба шаклу намуд ва дизайни либос низ диққати хоса дода мешавад. раванди истеҳсолот асосан ба таври худидоракунӣ ба роҳ монда шуда дар хати истеҳсолӣ бештар аз 230 дастгоҳи махсуси дӯзандагӣ васл гардидааст.
дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҳсулоти ниҳоии корхонаи дӯзандагии гардӣ шинос шуда ба сифати маҳсулот ва шаклу дизайни он баҳои баланд доданд. Ин коргоҳ имконият фароҳам меоварад то соҳаи насоҷии кишвар рушд ёбад ва марҳила ба марҳила коркарди пурраи ашёи хоми маҳаллӣ дар дохил роҳандозӣ шавад. корхонаи дӯзандагии гардӣ ҳамзамон дорои толори намоишӣ, марказҳои гуногуни хизматрасонӣ, ошхона бо 280 ҷойи нишаст ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раванди истеҳсолот ва дастгоҳу таҷҳизоти корхона баҳои баланд дода, чунин иқдоми бунёдкоронаи соҳибкорони ватаниро намунаи ибрату боиси дастгирӣ арзёбӣ карданд. масъулини коргоҳи дӯзандагии навтаъсисро ҳидоят бар он карданд ки ба сифати маҳсулоти хеш диққати аввалин дараҷа диҳанд, то ки он харидорони худро пайдо намояд.